салом алейкум бародарон. ҳамин рӯз занг задан айхона ки ҷорӯб ги биёр бай хай хулас бозор рафтам ҷорӯба пурсидам буда 15 сом 20 сом берун нигоҳ кардам ки а мошин ҷорӯба ман гуфтам бо хай уҷаш арзонтара хубтара хай ба бур омадам пеши мошина омадам гуфтам бародар ҷорӯбо чанд сом аст гуфт як таш кароче хуҷандӣ буда гуфт як таш гуфт 30 сомон бародарам. Ман гуфтам хай и арзон мешавад бародар ҷорӯбои худ чӣ хеле дурун арзон да ин худ донаш мақсад ки 30 сом да дурун 20 сом ам аста нагирифтам фикр кардам айта бо арзонтара ва хай хулас гашт гуфт ки бародар инои ман як тайва як тай ини ман 2 тайва мешавад. Ман гуфтам хай соз ва хай арзон намекунӣ гуфт чанд та мегирӣ. Ман гуфтам хай як тавхи ва гашт гуфт ки бародар ана як зан дорим. Ман гуфтам ки хай як та дорим охи хай 2 таги 3 таги. Ман гуфтам 2 та 3 та чӣ гирим охи гуфт ки 2 3 та зан биги 2 3 ҷорӯб бихар. ҳа гуфтам бародарҷон гуфтам гӯш ку ҳамин оз як ҷорӯб бурдаистам ку ба ҳамин як ҷорӯб хона бирад худо мерӣ